салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба кулли тамошобинони ман невараи ҳати эшони халифа. имрӯз ма як чизи интереса баротон нишон метам. алан нишонта алан чақ кинем. ине қасра мебинӣ? ине қаср, ине мисол аспак. ин тааллуқ дора ба ине қасри аст. қасри шоҳи Англия, Британияи бузург, символи инглисо ки зиёд ҳамаша нақл карда наметавонам. зиёда аз 30 давлат дар дунё ба ҳамин одам қасам хӯрдаган. хонум Елизаветаи ду, шоҳи инглисо, шоҳи Британияи бузург. ин атрофи ҳамун қаср уҷа боғай паркай. ин пеши қасршай. ин қасрш инем қай. хоб хулас ин қасршай як барои мардими инглис, барои мардими иттиҳодаи Британия як символ, як муқаддасотай. инҷа хӯрда хоб зиндагӣ. и ба ягон кори умури давлат дахолат намекина. ба ягон кор на қонун қабул мекина, на ягон чи парлумонш худш алоҳида мисол раис премьер-министр дора, вазир дора, ҳама чиз дора уво мекинанд. ин фақат хӯрда хол да ягон тиҷорат монополия ки ранги Раҳмонов я ҳафт духтар я пашка думо доита қайсингала динёро авлод гирифтага да тамоми ҷори дага чӯшидагиян. ин хеле нест. ин фақат ҳаминҷа зиндагӣ мекина. барошон ягон рӯзи ид, ягон рӯзи чӣ шава мебаранаш. мисол ида иштирок мекина ҳамчун як одами мегем қадрдон я одами бузург эҳтиромаш мекунанд. меравад чӯша мехӯрад, ягон маъракада иштирок мекина, мекеза меяд. тамом. ин пеши қаср шай. ина ин амбуланс омадага намедонам барои чия, барои чӣ омадай, барои чия не, барои чӣ омадааш намедонам. аз боини тарафаш ҳам нишонтон метавам. оли нишон метавам парлумонаш даги ҷай, ин ҷое ки ҳукумат давлат идора мекардагиш дигар ҷодай. ин атрофи қаср, пеши қаср шай. қаср гирди забори оҳанӣ гирифтага, хад руш да пеш да полис ҳама мусаллаҳ истодагиян. ора нигоҳ бинӣ ки муҳофизати хонуми Елизавета. ин пеши қаср дигари тарафш. хулоса инами ӯ пешвои миллате ки дар Тоҷикистон ба гуфти худаш ӯ аз замин то осмон аи фарқ мекуна. ина ҳам кас аз зулм мекуна, на ягон қонун қабул мекуна, на хисрбача дора, на қайсингил дора, на 700 та духтар дора, 2800 та думо дора. ба ягон кори хулоса давлатӣ кор надора. олиша метавонад, зиндагиша метавонад, аминш мекунад, немиҷада хӯрда хоб. аки қиссаи и чихел барои чи шоҳай, барои чи хелай, барои чӯ хелай, ӯ шак дар интернет бизане бубинӣ. ӯро агар ман нақл кунам, мумкин ки як се чара ки бояд ӯро то охириша биём. хулас дига инами. худо нигаҳдор. ҳам кам ҳами видеоакҳои моро иши устуроӣ кине тамошо кунанд, одамо баҳра бибаранд. фи сабилиллоҳ. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳолин парлумонш нишон метавам парлумонш чӣ хелай. ва як анфусакум. қаср вообще бомба. чуси